Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, ҳама каса хуш омадед ба канали Секретҳои Устугӣ. Бисёре бад хоҳиш кардем дар ин WhatsApp дар комментария ки ами душавоя кафел ай сексия боша, ай квартира боша. Мо пафта будем, хонаҳои заминӣ буд, ай берун тодуру навор кардагӣ пафтагием то сантехникӣ башни. Иҷада дар квартира ҳастае ки ҳозир нашоти дизайнериш, нашоти вибраш, нашоди иш ба иш савпадат кардан, ҳамира ма чиставои навор мекунам, оз пешниҳодтон мекунам. То охира тамошо кунед, иншааллоҳ ки агар иқрик ҳам боша, иншааллоҳ ки бахтона ягон чи мефаҳмед, ё ин ки маъқул ки кардем, кадомет ки мехоҳед ҳам хе ремонт кунед. Мақсад ки ҳамаи чиша мефурӯшанд, метавонед ки ҳам хел бигирем бикунед. Ҳозир ма чиставои нишонтон метам, ҳамаша бо гап мезанам. ин номро барои закаси навхели душавои баняво корое ки дар канали Секретҳои Устугӣ мебинед, номро WhatsApp имоам дорам. Мақсад ки барои закас мешава. Баъдан тамошо кунед давоми навора бо бахтона мефаҳм. Ай боло суни поён меоем, шумо тамошо кунед. Хоб чи боша кафели полавоиш душавои гуфтем. Ина кафел си ба сиай и кафел хулоси гап ки ина уҷада ҷои стиралка мешава. Нумҷа стиралка мея, болои стиралка да оина ай. Хулоси гап и ай сексия майдай увалник намеоя. Баъдан на друнуш на ҷои уравакш таиҷа. Хоб ина ай тарафаш аями кафел задагӣ ай. Ина хел ина ай тарафаш аями кафел ай, ай и тарафаш ай и кафел рафтагӣ ай. Ина хоб ана ка ай иш ина сияҳ серадай. ира нигаҳ кунем ки сия нест, и сия, и сия нест, и ҳам дизайнериш ҳам хел. Хоб ҳам хел ина танаш. Хоб ҳам хел ина дари хайте. баъд ина болош унҷа разветка монагем стиралка мешава, фен барои мисалхоҳ кунем. хулоса ина атросо ҳама кафелай. уголоки тариш задагем. хоб кафел ҳам хел рафтагия. ина инҷа ина оинаш часпондагем. оина ба хотири чи сия гирифтагем ки полдам сия дорем, иҷам сия дорем. мақсад ки паталокдам сия дорем. ина ба ҳам хотирира мо вибрша сия кардем. ана ки тарафаш ин ҳамин семистител яктан амтари хонадор хайм хеле вибр кардагиай. ин ҳамин 250 сумовай. тамоми буҷа 250 сум аст. баъд паталокаш ина витишка уҷа дора, плафони ҳамин абиш дора. ина пластик задагем, поли пластик задагем. ина хел пластикое ки наконечникошон плинтус дорад. хулоси гап ки ҳамин варианти ҳамин душавои мо ҳамира хе кардагем. ҷамо квартира ремонт кисем. иншааллоҳ баъди ҳамин навор ремонти ҳамин квартира мебурояд. пеш чӣ хел буд, баъд чӣ хел мешавад, до после гуфтиёсо. хулоси гап ки баъдан уҷада чӣ меояд? собунмонака ки хе полка сетага чортага дорад. як та уҷа меояд. баъд и рости ин ҳамин хата диде, ина рости ин ҳамин хатда, рости ин хатда баъд пардаш мешавад. хай пардаш харидагӣ нест. аксарияти корое ки дар ҳамин дуруни хонаҳо мекунем, заниша дар хонадор мекунам ки барои материалш. ба ҳамин хотир пардашони харидагӣ нест. баланди ҳамин душавои баланди 280 то заҳр. кафел 20 ба 30 охи то 280 ровна то пластика. хулоси гап ки и 170 ба 170 ай ҳамин душавои 170 ба 170 ай квартира 6 этаж душавои. ина боқӣ зиндаву саломат бошед дӯстони азиз. ина поле метавонед ки видеоро падилица кунед. иншоаллоҳ ки бо навораи ҷолиб дар пеша.